Салому алейкум, бародарҷону, хушомадтон ба канали ман. Лайк, подписатсия фаромӯш накунтон. Манам як команда 300 гӯсфандашон будааст. 18 та қошқору 8 та солуқ. Ин 3 моҳаиҳо барои фурӯш. Ин гӯсфандои пародаи мачиски. Агар харидор боштон бародаро, занг занитон. Гӯсфандои исфаранда, хурду хӯрокаш нағз, саломатиш ҳамааш 100%. ё пародаи нағз бародаро. Нархаш 1150 сомонӣ донааш бо муомилаи нағз мешавад. Мана телефон мекунтам, телефон номерашон экран буромдагӣ. ватсапашон ҳай бародаро, ватсапе менавистон, телефон мекунтон. Ман якти лайка зентон ки якум коршон иҷро шавад. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. Миннатдорам.